Sean Records, Sean MC. Sad afsos ki имрӯза ҷавоно баҳри қадри ишқчон қадри модара гум мекунанд. Ага чира донен ишқ танҳо барои модар арзондай ва баъдан барои дигар. Бо чашмои тарат мӯҳои сафеди сарат ягон қадре накард барои бачаи беақла доча қомати хамат рувой пири ё жангад ягон қадре накард барои бачаи бенангад ба торат намози бомдод рост набуд пишти падар вақти намози бомдод маст оварданша пишти дар маст баҳри ишқ чиду асо баҳри модар нашид ба ишқам наарзиду пеши рӯш чодар кашид. Куҷо даю бахте ки бедуои модар биёя, куҷо даю шахсе ки бедуои модару шодай мардум зори хоки поёча аёча зери хок ту ишқ гуфта қадри модар такади таги пот пацаной дом хизмати ёчай тикунан ту аю у даст ба даст ай сад кас бидати тоқа аю ту бари ёфтани ишқ модар гум кадак ҷигарбанда наход хандаю боло боша ай гирияй модарда пеши ю хабади вақте у тай дига кас да дод зад хона қаҳролуби ё модар гап зад синиш дод за у сухан кина ҳал агарчи тай дига кас нолиш када ту кор дори ё хоб вақте модарат хоҳиш кард эй ошиқ бедуои модар ту намиёви бахта ту намебири ишқа неки бой мети вақта мераси ба қадри модар неки бади сарию ту дар кор нести штоқи бисёрай барои сарию дуки дори камбағал ғайри модар падари пира дуки дора як бағал ки ҷо мекрасад ё шипира неки барои ту ҷонес бағали сад кас дидашта ту ягу хажори дига проста пеши дидашта модар афгошид ку фарзандагӣ расед кай дастша то кая модарай кӯча ҷамъ кина бачай мастша ту як пастида зани бидон модарай дуогӯй ту аура дар ёдиш намемона ранги рӯй ту.